Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи Молбозор. Хуб дӯстони азиз, мана имрӯз 27 май 2021 сол. Хуб мана дӯстони азиз, мувофиқи дархости мухлисои бешумори канали Молбозор, мана мо имрӯз ғуноҷинҳои ҳомиладор мана буғуз аз давлати Россия овардем дӯсто. Мана ғуноҷинҳо аз 4 моҳа то 8 моҳа буғуз дӯсто. Мана дар инҷо 32 сар ғуноҷин ҳаст дӯсто. Мана марҳамат, кадом одамое ки мол кардани ҳастанд, марҳамат. Мана ғуноҷинои зоти ширӣ чорне пёстри мегӯянд ва голштин дар инҷо ҳаст. На харидоро бошто марҳамат. На аболоям видео гирем. Ҳаракат кунтон кадоме одамое ки шир хӯрдани ҳастанд, марҳамат. Хуб дӯстони азиз, ғуноҷино ҳамошон якум зоиш нархошон аз 18,000 сомон сар карда то 25,000 сомон дӯсто. алафи тар бовардем дӯсто. ғуноҷиное хуб дӯстони азиз, ғуноҷинои буғуз дар шаҳри Хуҷанд қарор доранд. агар ба шумо махлул шавад, марҳамат, рақамҳои телефон ҳаст. рақамҳои телефонро мемонем, марҳамат, занг занитон, харидорӣ кунтон. баъд бисёриҳо аз мо мепурсанд ки дастсафкаш чӣ хел гуфта. масъалаи дастсафкаш ягон мушкилӣ нест дӯсто. агар шумо ғуноҷин махлул шавад, мо дастсафкашам ташкил мекунем. дастсафкаш аз номи ютуб канали Молбозор. хуб дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо сиҳат саломатӣ хоҳонем. видеороликҳои моро ба ёру дӯстони худ паҳн кунед. саломат бошед.